ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домтиҷаи Нӯи ман Шаҳром. Имрӯз 1 ноябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 162 сомонӣ бо 80 дирам бо қурби интихори маблағи алифбонк ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 12 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 80 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 200 000 сомонӣ ки кредитам метиянша. ҳавлиҳои фурӯшӣ бо нархҳои 80 000, 160 000 сомонӣ ва ғайра. Квартираи фурӯшӣ дар мардони шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ ки нархи 1 сотиқ заминаш ҳамагӣ 10 000 сомонӣ мебошад. Квартираи фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 210 000 сомонӣ ва духонага бо нархи 185 000 сомонӣ ва дигар вариантҳои хуб, срочнӣ ва арзон. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳен. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. Лекин дӯстони азиз, мо як канали нав дорем. дуюм каналмон мебошад оиди мошинҳои фурӯшӣ, номаш Rul TJ. ман ссилкаша дар описанияи видео ва дар комментария мемонам. ҳатман дар омада обуна шавед, наворҳои мошинҳомона тамошо кунед. ҳозир ба мо дастгирии шумо бениҳоят лозим аст. мо боша навора сар бекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 12 шонаи бинои новостройка. хона бе таъмир, яъне коробка мебошад. дар 12 шона хона новостройка аз котлован буда сохтмонаш дар муддати 1 солу 2 моҳ ба анҷом мерасад, мегӯяд соҳиби хона. шумо метавонед хонаро бо супурдани пешпардохт аз 30 ё 50% маблағи хона харидорӣ кунед ва боқимонда маблағро то дом будшавия супоред. бартер ҳам, яъне бартер бо мошин ҳам қабул мекунем, мегӯяд ширкат. адрес ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Шодӣ 3, гардиши аэропорт. аниқтараш гӯем, аз гардиши аэропорт камтар болотар мебошад. инфраструктураш хеле хуб буда, дар наздикии хона мактаби миёна, Садбарг, аэропорти байналмилалии Душанбе, академияи милитсияи БКДи Ҷумҳурии Тоҷикистон, беморхонаи таъҷилии шаҳрӣ, коллеҷи педагогӣ, бозори Меҳргон, ростига бозори Меҳргон хеле дуртаракай ва гипермаркети Ашан ҷойгир шудааст. маҷмӯа дорои боғчаи кӯдаконаи замонавӣ барои 150 нафар мебошад. масоҳати сохтмонии маҷмӯаи Шодии Аср 3 гектарро дар бар гирифта, аз ин зиёда аз 2 гектарашро майдончаҳои кӯдакона ва варзишӣ, фаввораҳо, боғу гулгаштҳо барои сокинон ташкил медиҳад. ҳамчунин маҷмӯа дорои таваққуфгоҳи дарунаву берунаи замонавӣ барои ҳар як биноро дорост. нархи хона 200 000 сомонӣ савдо мешавад, иваз ҳам мешавад. рақамҳои ширкати сохтмонӣ дар рӯи экран аст. марҳамат, барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем, новостройка аз котлован мебошад. ин чиз ҳам дар хотир доред. ва боз як чизро хотиррасон карданием ки чӣ маълумоте ки мо дар видео метиҳем, ҳамаашон аз тарафи соҳиби хона дода мешавад. мо фақат ҳама ҳамин маълумота озвучка мекунем. тамом. хонаи заминӣ бо нархи ҳамагӣ 80 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. аз 6 сотиқ замин иборат буда, времянка ҳам дорад, 2 дархона бе ремонт. свет дорад, роҳушсозай, оброрӣ мешавад. ман набуровардам, оли ҳамсоям бировардагия, мегӯяд соҳибаш. нархаш ҳамагӣ 80 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. соҳибаш хоҳиш мекунад ки фақат WhatsApp занг занед. дӯстони азиз, марҳамат, аз номи канали Домтиҷа муроҷиат кунед. боз хотиррасон мекунем, фақат WhatsApp шонда занг занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Корес. ҳамаи куруксой, хона коробкаҳе бе ремонт, 8 сотиқ замин, об, свет наздикай ба бозори Каёнуш 1500 метр мебошад. 2 дархона дар боло дорад, 2 дархона дар поён. поён дар баняш ҳаст.
кухня ҳаст, ҳоҷатхона ҳам ҳаст. Агар хоҳиш бошад 3-юм этажам хона мешавад карда. нархи хона ҳамагӣ 160 000 сомонӣ срочна фурӯшиҳай аз ҳамин сабаб савдо ҳам мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аст. ҳар дуи рақам имо доранд. аз номи канали Домтиҷе муроҷиат кунед. хона срочна фурӯшӣ мебошад, савдо ҳам мешавад. ва боз як чизро хотиррасон мекунем. монолитш хати лестнитсаи дурунаш рехтагиай. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Мардон калитсивои Дӯстӣ мебошад. дӯстони азиз, духонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар якум шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. нархаш бошад 370 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ҳамин хонаи мо навори алоҳидаша, яъне сёмкаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария ҳамин видео мемонам, даромада тамошо кунед. аввал нархаш 400 000 сомонӣ буд, лекин аз сабабе ки срочна фурӯшӣ мебошад арзонтар шуд ва боз албатта ки барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат, муроҷиат кунед, фурсатро аз даст надиҳед. минтақаи бениҳоят хуб мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, донишгоҳҳову садикҳову дигар чизҳо ҳамашон дар наздикиаш ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, Савхозӣ дуюм, деҳаи Қирғизобод. об, свет, мактаб ҳамаш қоидавӣ. нархаш 255 000 сомонӣ мебошад. 8 сотиқ замин аст. 3 дар хона, анҷомхона, ошхона, оғӯл, баня, кафел, болер, ҳамаи шароит ошқатӣ. нархаш бошад чӣ хеле гуфтем 255 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. рақамҳои мегафон ки охирашон 0590 мебошад. ватсап дорам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Навоӣ. дӯстони азиз, дар умум 60 сотиқ замин мебошад, лекин 30 сотиқи тақсим кардагиан, яъне ду ҳавлӣ аст. дар якум 30 сотиқа 4 дар хона, дар бараш боз 30 сотиқаи дигар аст ки дар он ҷо 2 дар хонаи дигар аст. нархи як сотиқаш 10 000 сомонӣ мебошад. ду хона бар ва баранд. лекин дӯстони гиромӣ, барои нархи умумия фаҳмидан ба рақамҳои соҳиби хона занг занед, пурсон шавед, маслиҳат кунед, чунки дар ин ҷо ҳам нархи замин аст, ҳам нархи худи бинои истиқоматӣ, ҳамаш дар умум соҳиби хона ба шумо ҳамашро маслиҳат карда мегӯяд. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Чайковский 67/1. ориентир мясокомбинат мебошад. дар наздикии морги мошинҳо, истгоҳи охири маршруткаи 8 ва 48 дар лаби роҳ ҷойгир буда, масоҳаташ, яъне масоҳати замин 3 сотиқ замин мебошад. 13 дар хона дорад. дӯстони азиз, ҳозир ҳамашро мефаҳмонем. дар саҳни ҳавлӣ 7 дар хона, 5 санузел бо тамоми таҷҳизоташ. аз қисмати пеш бошад бинои 3 ошшона ҷойгир аст. дар ошшонаи якум 2 нуқтаи савдо ва дар ошшонаи дуюм ва сеюм 3 адад хонаи дуҳуҷрагӣ бо санузел ва кухнии алоҳида ҷойгир мебошад. канализатсия ва бо об таъмин буда, айни ҳол ҳамчун нуқтаи даромад фаъолият дошта ва ҳамчун манбаи даромад фаъолият дорад. чӣ хеле ки дидед, магазин ҳам дорад. дӯстони азиз, даромад мегиранд. ҳуҷҷатҳояш 100% қарори раиси шаҳр ва легализатсия дорад. ин территория падснос намебошад. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. масоҳати хона 277 метри квадратӣ мебошад. нархаш 2 миллиону 200 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аст. марҳамат дӯстони азиз, ҳам ҳавлии фурӯшӣ ҳаст, ҳам нуқтаи савдо дорад. яке аз беҳтарин вариант. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 210 000 сомонӣ. Як хона мебошад бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад. худи бино аз 3 ошона иборат аст. соҳибаш мегӯяд ки ба тамоми санъаташ ремонти нав медрои зиндагӣ мекунӣ. ҳуҷҷатҳояш 100% техпаспорт дорад. об, свет, канализатсия шаҳрӣ. хона воқеъ дар мясокомбинат пушти поликлиникаи кожунӣ. мактаб, садик, беморхона, бозорча ва масҷиди ҷумъахонӣ наздикии хона дорад. нархаш бошад 210 000 сомонӣ. албатта ки савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хона бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. ҷойгир аст дар 8-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 230 000 сомонӣ. ҳам фурӯш мебошад ва иваз ҳам мешавад. бо 2 хонага аз болош пул метиҳад соҳиби ҳамин хона. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, бештарономӯш Қурғонтепа. 2 хона бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 6-умо шонаи бинои новостройка. хона бетаъмир аст. коробка ҷойгир аст дар кӯчаи Дӯстии халқҳои шаҳри Бохтар. соҳибаш мегӯяд ки бинои нави замонавии 6 ошона. хонаи мо дар 6-ум мебошад. айни ҳол корҳои битонӣ дар 5-ум ошона ва кладка дар 2-ум ошона рафта истодааст. дар наздикии бино гимназияи хусусӣ, мактаби миёна, садик, донишгоҳи Носири Хусрав, бозори Нехӣ. бино то охири сола супорида мешавад, мегӯяд соҳибаш, лекин рости гап боварӣ надорам ки дар 2 моҳ месупоранша. боз мегӯяд ки аз ҳисоби мо дари асосӣ, тирезаҳои асосӣ, ҷудо кардани хонаҳо, турбаҳои оби асосӣ, турбаи канализатсия мешавад. нархи хона 185 000 сомонӣ. савдо мешавад, алишам мешавад. ва дар рӯи экран дӯстони азиз суратҳои нақшаи хона ҳаст, яъне лоиҳааш ҳаст. хеле сурати худи биноя соҳибаш намондагиам мутаассифона. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 хона бо масоҳати 92 метри квадратӣ. масоҳат барои 2 хона бениҳоят хуб аст. 2 хонагаи полноценнӣ мебошад. ҳама ҳуҷраҳош калон ҳастанд ва кухнишам низ тиреза дорад. дар 9-умо шонаи бинои новостройка хона коробка мебошад, яъне беремонт. сохтмони худи бино рафта истодааст. дӯстони азиз, ширкати сохтмонии Бахт Зе бинои ҳамин биноя бардошта истанд. яке аз беҳтарин ширкатҳои сохтмонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. мана ҳамин биное ки дар рӯи экран мебинед, ҳамин ширкат сохтагӣ ва дар қафои ҳамин биноҳо як ряди дуюми маҷмӯашона бардошта истанд. дӯстони азиз, нархи хона бошад $71 000, яъне 725 000 сомонӣ. ҳамин хонаям мо сёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. ссилкаша дар комментария видео мемонам. дар омада тамошо кунед. дар он ҷо нархи хона камтар қиматтар буд, ҳозир арзонтарш кардам. марҳамат. ва рақамҳое ки охирашон 2581 мебошанд ватсап доранд. минтақаи бениҳоят хуб аст. рӯ ба рӯи бизнес-центри Созидания, наздикии Скори ва Садбар мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Фирдавсӣ. 18 сотиқ замин мебошад. замини ҳавлӣ бениҳоят калон аст. об, свет дорад. нархаш 280 000 сомонӣ. 4 дар хона, ҳамом дар дарунаш, берундам ҳамом дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дон Тиҷей муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар WhatsApp биёед ки мо муроҷиат кунед. ва кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 12 монед, бениҳоят хурсанд мешавем. ва дар дуюм каналмон Рул Тиҷей мошинҳои фурӯшӣ ҳатман обуна шавед. дӯстони азиз, дастгирии шумо ҳозир бениҳоят ба мо даркор аст. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.